духтаро шуро медонед барои чӣ ман ана ҳамин серияро интихоб кардам. Чунки ин серия барои мӯи сари ман бениҳоят мувофиқ омад. Ман аз серияи кокос, серияи салон, серияи эксперт ё ин ки дигар ширкатҳо ҳам истифода бурдума. Танҳо ана ҳамин серия барои мӯи сари ман, мӯи сари бачаҳом мувофиқ омад. Мо ҳози оилавӣ фақат аз ҳамин шампуни ботаникаву балзам истифода мебарем. Дар ин серия дохил мешавад репини масла, балзам, шампун, маска. Ҳаст ки шампун два в одном. Шампун балзамам ҳаст худаш. Метавонед бе балзам ҳамин шампунро истифода баред. Ҳозир дами момент ана ҳамин шампун дар компания Faberlic аз 5 январ то 25 январ аксияи калон омадагие ки шумо метавонед 2 та шампун харида якташа падарка гирем бо нархи 1 рубл 10 дирам. Ана ки духтара шуро фоидааш решаи мӯи сара мустаҳкам мекунад, резиша кам мекунад, мӯи сарта вастанавӣ мекунад ба мисли пешина. Тем более ки ҳамин шаҳри Москва чӣ қадар ош хлориш бисёр аст, мӯи сар чӣ қадар бисёр мерезад. Оҳиста мӯи сара тинак мешавад, калшиданаш мумкин. Шумо метавонед ки аз ҳамин шампун, аз ҳамин серия када гирина, ана мӯи сари чӣ қадар нозук, мӯи сари хуб дорем, бозам хубтар кунед. Мӯи сари бениҳоят ғафс аст. Ҳар як шӯтанда бисёр мерехт, лекин ман вақте ки янами истифода бурдум, резиш кам шид. мӯи сари бачаам резиш кам шид. метавонед ки барои заказ шумо дар WhatsApp ман муроҷиат кунед. Боз маълумоти парра дар WhatsApp. Марҳамат духтаракои хушрӯ.